лайка биҷиқин. ҷои лайк мондагитон сабз мешавад. Дар канал обуна шавед ва видеоро тамошо кунед. Марҳамат. рақамҳои ман дар рӯи экрани шумо ва дар поини видео. агар шумо хонаи фурӯшӣ ё замини фурӯшӣ дошта бошед, дар ватсаби ман ё вайбери ман равон кунед. мо бепул реклама мекунем. Бепул. видеоро сар мекунем аз даканои фурӯшӣ. ба хоҳиши бисёри подписчико дар комментария бисёр навистанд ки ака даканои фурӯшӣ биёв. ина мо ёфтем даканои фурӯширо. хурӯзҳои ҷангӣ мега, зотҳои тоза. ҷангошон мега гарянте ҳастай. ина касе хоҳишманда бародаро бисёр дар комментария нависонда будем ки хурӯзҳои фурӯшӣ биёв. ина мо ёфтем. нархаш 1,500 сомон. нархошон 1,500 сомониай. ина касе дар кор буд, рақамҳошон дар рӯи экрани шумо занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби ҳамин хурӯзҳо дастрас кунед. кадоме ки дар канали мо бори аввал аст, ҳатман дар канал обуна шавед ва колоколчика бижиқед, то ки аз наворҳои нави мо бехабар намонед. мегзарем ба хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри хуҷанд, 12-ум микрорайон. 6 сотиқ заминай, 4 дар хона, баня, кухни дар дохили хона аст. хона коробка аст, без ремонт. гирдаш маҳкам аст. об, свет дора. документош 100% аст. нархаш 329,000 сомон. боз саводо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред ва фикротона дар комментария бинависед. касе ки дар канали мо то ҳозира обуна шудагӣ нестанд, ҳатман дар канал обуна шавед ва видеоро падилица кунед. як рӯз пас ё ду рӯз пас видеои нави хонаи фурӯшӣ мешавад. ҳатман дар канал обуна шавед. мо мегзарем ба дигар хонаи фурӯшӣ. замини назди ҳавлигии фурӯшӣ. иборат аз 7 сотиқ замин, ҳама документош 100%. замин қарор дорад дар шаҳри ҳисор, деҳаи хушманзар. нархи замин 28,000 сомон. боз саводо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, маълумоти бештарро аз соҳиби замин дастрас кунед. ватсап, имо ҳастай. мошини фурӯшӣ Opel Sedan. соли бароришаш 92. объем мотор 1.6. коробка передач механик. сӯзишворияш газ ва бензин. кузаш Sedan. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. яксола документ дорад. нархаш 21,000 сомон. боз саводо карда мешавад. агар ки харидори аниқ бошад, савдо ҳам карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мо мегзарем ба дигар мошинои фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ Opel Zafira. соли бароришаш 2007. объем мотор 2.2. коробка передач автоматика. сӯзишворияш бензини холӣ. кузов универсал. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 67,000 сомон. агар ки харидори аниқ бошад, бо савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед.
мошини фурӯшӣ ВАЗ 2106 соли бароришаш 2000 объем мотор 06 коробка передач механик сӯзишворияш газ ва бензин кузаш седан мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд яксола документ дорад мошин ягон дард надорад срочно фурӯхта мешавад нархиш 16000 сомон агар ки харидори аниқ занг бизанад бо саводо карда мешавад рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо занг занед маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед мошини фурӯшӣ Toyota Corolla соли бароришаш 2010 объем мотор 1.8 коробка передач автомат сӯзишворияш газ ва бензин кузаш хачубек мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе яксола документ дорад мошин состояниш 100% аст ягон дард надорад нархиш 85000 сомон рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо занг занед маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед мо мегузарем ба дигар мошинҳои фурӯшӣ мошини фурӯшӣ Daewoo Nexi соли бароришаш 2010 объем мотор 1.6 сӯзишворияш бензини холӣ коробка передач механик кузаш седан мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ноҳияи Мазчо мошина мега айрасӣ овардагиан мошин состояниш 100% аст документош ҳаст нархиш 27000 сомон боз саводо карда мешавад рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо занг занед маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед мошини фурӯшӣ Opel Hatchback соли бароришаш 95 объем мотор 1.6 сӯзишворияш газ ва бензин коробка передач механик кузаш хачубек мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе яксола документ дорад ва 5 моҳи дига тонировка мошин тозаҳак аст состояниш 100% аст ягон дард надорад нархиш 29000 сомон боз саводо карда мешавад варианти алишиам ҳастай касе харидори аниқай рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо занг занед маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед мошини фурӯшӣ Daewoo Matiz соли бароришаш 2002 объем мотор 1.2 сӯзишворияш бензини холӣ коробка передач автомат кузаш седан мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе нархиш 28000 сомон боз саводо карда мешавад рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо занг занед маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед дӯстони азиз видеои мо ба охир расид агар шумо лайк мондагӣ намошен ҳатман дар видео лайк монед ва фикротона дар комментария бинависен хай дӯстони азиз ҳама киса саломат бошен аллоҳ мададгори ҳамаи шумо бошад хай дӯстони азиз то видеоҳои оянда хай кадоме дар видеои ман лайк мемона мо дуо мекунем ки паго соҳиби инам қадар пул шава ва проблемаҳошон тамом шава